салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтарако. Навори имрӯза аз духтаро бозам анами намуд кондитсионерро омадагӣ ё аҷоибот материалои ҳаводуро барои чӣ кондитсионер меган хеле худаш маълума ки киртакҳои ҳаводурое борои новинкаан духтаро 3 метрш нархи дона да 100 сомон касе оптови мегира 80 сомон духтаро. нархи оптовиам дар видео гуфтем духтаро. ина касе да дар корай заказ кунен боромон доставка катя ватсап дар рӯи экран марҳамат маълумоти бештара нашо доставкаи Москва дар ватсап гап мезанем. анам хеле кам камаки автошон нишон метим ё глошон ҷо маълума ки як хелаҳан ай анами видео хоҳиш мекунем духтаро вибр кунем скриншот када рӯй кунем заказ қабул мекунем доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон Узбекистон Қазоқистон дорем духтаро. на духтарако качество бомба духтаро хеле арақчин материал наподоби лёник ай лёндам хушрӯтарай духтарако. нархи оптои 80 сомон нархи як донаш 100 сомон духтарако. неша бинен чӣ хушрӯ дадар ҷона кам тарак мекушоем фасони материала бинен духтарако да